бар асари резиши санг дар шоҳроҳи Душанбе-Кӯлоб-Хоруғ як сокини Бадахшон ҷон бохта, 4 нафари дигар ҷароҳат бардоштаанд. Ба гуфтаи мақомот, ҳодиса шомгоҳи 8 январ дар ҳудуди ноҳияи Шамсиддини Шоҳин рух додааст. Асомиддин Шокиров, муовини раиси ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, дар умури сохтмон рӯзи сешанбеи 9 январ дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт, ки аз ду рӯз ба ин тараф ҳаракат дар ин шоҳро бинобар сангрезӣ қатъ шуда, мошинҳову мусофирони зиёде дар ду самт ҷамъ шуда буданд. Ба гуфтаи вай, пас аз пок кардани қисмати аз роҳ ба мошинҳо иҷозаи ҳаракат дода шуд ва соатҳои тақрибан 19 шаб сангпора аз боло ҷар шуда ба старекси сокинони Бадахшон, ки аз самти Кӯлоб ба тарафи дарвоз дар ҳаракат буданд, бархӯрдааст. Ин масъули ҳукумати ноҳияи Шамсиддини Шоҳин гуфт, ки бар асари ин ҳодиса ронандаи ин старекс дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, 4 нафар аз мусофирон ҷароҳат бардоштаанд. Таъи рӯз мешавад, ки дар километри 224 резиши санг ба амал омада истодааст. Мо дирӯз роҳро тоза кардем ва як қисмати мошинҳои дар ҳамон мавзеъ бударо иҷоза додем онҳо гузаштанд. Дар ин ҳолат бо сангрезӣ ба амал омада, як кура санг старексро мезанад, ки дар даруни он сокинони Бадахшон буданд ва ронанда дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад ва дигарон каме ҷароҳат мебардоранд. ҳоло резиши санг мушоҳида мешавад. Мо бо кӯмаки вазорати нақлиёт роҳро тоза дорем, гуфт мусоҳиби мо. Ин ҳодиса дар ҳоле иттифоқ афтод, ки аз ду рӯз ба ин тараф шоҳроҳи Душанбе-Кӯлоб-Хоруғ дар ҳудуди ноҳияи Шамсиддини Шоҳин баста мебошад ва даҳон мошин дар Бадахшону шаҳри Кӯлоб дар роҳ мондааст. Манобеи радиои Озодӣ дар мақомоти интизомӣ насаби ронандаи фавтидаро Раҳматов унвон кард, ки аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон будааст. Ин роҳ дар фасли сармо ягона масирест, ки пойтахтро ба вилояти Бадахшон мепайвандад. молу колоачӣ низ аксаран аз тариқи ҳамин роҳ ба Тоҷикистон ворид мешавад. Шерали Ганҷалзода, муовини аввали вазири нақлиёти Тоҷикистон, низ дар суҳбат бо радиозодӣ рӯзи 8 январ гуфт, ки мутахассисони ин ниҳод барои пок ва безарар кардани роҳ сафарбар шудаанд.